Йоу, ассалому алайкум бародарон азиз, хуш омадед ба канали мо Мега Бозор. Шумо қати ман ҳастам Муҳаммад Раҳим. Дӯстон азиз, имрӯз 2 май 2021 сол, рӯзи якшанбе, қарор дорем дар шаҳри Турсунзода, молбозор Пахтабод. Имрӯз барои шумо навор кардем буқачаҳои ёш, ғуноҷунҳои биғиз ва гову гусаладор. Дӯстон азиз, курси имрӯза 1000 рубл баробар аст 152 сомонӣ. Бародарон азиз, видеоро то охир тамошо кунед, видео ба шумо маъқул бошад. Барои пешравии канали мо якта лайк монед, дар канали мо меҳмон ҳастед, марҳамат обуна шавед. Фикру саволҳо бошад дар комментария сабт кунед. Марҳамат видеоро ёнбош тамошо кунед. Мо шумо якҷоя рафтем. Бародарон азиз, харид 20 белиголов, буқачаҳои ёш, парода белиголов 9000, 10000, 11000 сомон нархиш. Бозор ҳамаша якҷоя 9000 сомон нарх кардага. 4-5 моҳа ҳамаш буқа белиголов. Чормаҳа, панҷмаҳа мега 9000 сомон, 10000 сомон, 11000 сомон. Ана майдаоша 9 мега, средне 10, калоноша 11000 сомонӣ мега. Бо арзон мешава мега, савдо мешава бо. Ҳамаша якчоя 9000 сомон нарх кардага бозор. 935 Номер телефон 935 48 48 00 00 48 48. Ана занг занед бародарон азиз, савдо кунед. 8500 Ана дӯстон азиз, гусола зотӣ Голштейн, Голштейн 15000 сомон. Ин чанд кард бозор ина? Ина 13400. 13400 сом бозор нарх кардага, 6 моҳа. Ин чанд сом симента? 17000. Ин 17000 сомон. Ин чанд сола? Инам 6 моҳа бародарон азиз, пародаш симентал. Ина чанд кард бозор? 14900 сом бозор нарх кардага. Ина чанд сом ҷура? Ана ин Голштейн 6 моҳа 15000 сомон. Ина чанд кардага бозор? 10200 сом инша бозор нарх кардага. Ҳар сеш нағз. Оянда дора. Ho'kiz-a? Ана бародарон азиз, сета гусола 5 моҳа, парода Голштейн, ҳар сеш буқа 12000 сомонӣ мега. Ана бозор якҷоя ҳар сеша 30000 сомон нарх кардага, 10000 сомонӣ бозор нарх кардага. Ана дӯстон азиз, бо якта гов гусаладор 14000 сомон, бозор 13400 нарх кардаги мега. Суту қандай якам? 8 литр суту бу. Ана 8 шир дора мега. Гусолаш нағз бародарон. Эркакми? Эркак. Ана буқача гусолаш. Nechinchi bachasi bu? Дуюмзой. Ана гусолаш нағз дӯстон азиз. Ана бародарон азиз, гов гусаладор оча бача 15000 сомон. Бозор 11500 нарх кардага. Нечта шуд бу? Сути нечта? Ана 7 та шир дора мега. Ана гусолаш эркакми? Ана гуноҷинча. Нечинчи бачаст? Дуюмзой. 15000 сомон нархаш. Ана бародарон азиз, бо якта гов гусоладор 13000 сомон. Бозор 10200 нарх кардага. Сути қандай экан? Ha, сути нечта сути? 7 та 6 та. Ана гусолаш буқача 6 та 7 та шир дора мега. Нечинчи баласы экан? Ана чорумзой. Ана бародарон азиз, бо якта гов гусоладор 12000 сомон. Нечи қилди бозор? Бозор 11,5. 11500 бозор нарх кардага. Сути қандай сути? Ана 10 та шир дора мега. Гусолаш буқача семзой. Ана бародарон азиз, бо якта гов гусоладор 12000 сомон. Ана 6 та шир дора мега. 12000 сомон, бозор 9800 нарх кардага. Ана гусолаш бародарон азиз, ховай қашқа нар буқача. Нечи қилdi? Ана бародарон азиз, бо якта гов гусоладор ана бозор 12000 12800 нарх кардаги мега. Нархаш 15000 сомон. Сути қандай экан ака буни сути? Ана 6 та шир дора мега. Гусолаш буқача семзой. Ана бародарон азиз, гов гусоладор 15000 сомон. Бозор 12500 нарх кардаги мега. Ана сахар бега 10 та шир дора мега. Нечинчи бачасы бу? Ана дуюмзой ург'оча, ана гусолаш мода. Ана бо якта гов гусоладор 16000 сомон. Ана бозор 14000 сомон нарх кардаги мега. 10 та шир дора мега. Ана гусолаш мода гуноҷинча. Нечинчи бачасы экан бу? Ана семзой. Ана бародарон азиз, гов биг'i savdo шуд 8500 сом. Буни нечи шуд? 76 oldi. Ана ин 7600 savdo шуд. Бу чи мана бу? 10000. Ин 10000 сомон savdo шуд. Бу қарачи? 8 8500 сом. Ҳамаш биг'изай бародарон. Mana. Mana mana egasi. Mana. Ана бародарон азиз, бо якта гов гусоладор 28000 сомон. Бозор 23000 сомон нарх кардага. Ана ширша 25 та мега. 25 та шир дора мега. Гусолаш буқача. Нар семзой мега. Гов беҳтарин дӯстон азиз. Гусолаш ҳам беҳад нағз омадага. Буқача. Ана бародарон азиз, гов биг'iz сари сина 18000 сомон. Бозор 15000 сомон нарх кардага. 15-20 рӯзда мезоя мега. 18 мега, бозор 15000 сомон нарх кардага. Ана бародарон азиз, гуноҷини нағз як сола мега. Ана 15000 сомон. Бозор 12000 сомон нарх кардага. 15 мега, бозор 12 кардага. Як сола. Ана бародарон азиз, 11 бародарон азиз, 12500 савдо шуд. 12500 сомон савдо шуд. Ана бародарон азиз, бо якта гов гусоладор 20000 сомон. Бозор 17000 сомон нарх кардага. Ана 10 та шир дора мега. Ана гусолаш буқача. Якумзой, а? На, якумзой мега. На, гусолаш нағ мекун бародарон азиз. Ана бародарон азиз, буқачаи ёш 14 000 сомон, бозор 11 000 сомон нарх карда. Беҳад нарх. Ана бародарон азиз, бо якта гови нағз очабача 35 000 сомон. Пародаш симентал, гусолаш буқача. Ана 20-25 та шир дора меган. Дуюмзой. Гови беҳтарин бародарон азиз. Бародарон азиз, бо якта гов гусоладор, гов беҳтарин сиёҳала 30 000 сомон меган. Бозор 24 000 сомон нарх кардага. Ана гусолаш нарх буқача 25 та шир дора меган. Сеюмзой 30 000 сомон, бозор 24 000 сомон нарх кардага. Гусолаш буқача 25 та шир дора меган. Ана бародарон азиз, гов гусоладор, пародаш Голштейн 35 000 сомон. Гусолаш мода 20 шир дора меган. Ана бозор 27 000 сомон нарх кардага. Сеюмзой пародаш Голштейн 35 000 сомон, бозор 27 000 сомон нарх кардага. 20 та шир дорад сеюмзой, гусолаш мода.